Зиндагии инсонро ба куҷоҳое намебараду бо кӣ киҳо ва чӣ чиҳое рӯбарӯ намекунад. Лекин ба ҳама ин пастиву баландиҳояш боз ҳам шукр баромад, ай Худо. Ба маврид гуфтааст, ки зиндагӣ гаҳ дарси одобат диҳад, зиндагӣ гаҳ шарбати нобат диҳад, зиндагӣ гаҳ мекунад рӯзат сиёҳ, зиндагӣ шабҳои бехобат диҳад, зиндагӣ гаҳ афканад дар чоҳи ғам, зиндагӣ гаҳ медиҳад фазлу карам, зиндагӣ гаҳ мардро номард кунад, зиндагӣ гаҳ медиҳад ҷабру ситам, зиндагӣ бо дасти худ рӯзе маро бехабар дар оғӯши хок мекунад. Чӣ хуш гуфтаҳое! Охир ҷои пӯшидааш нест, ки пешу пас мо медавем андар ҷаҳони макру фан, ман зи пушти зиндагиву аҷал аз пушти ман. Худованд охири корро осон гардонад. Ассалому алайкум.